амалҳои пешгирӣ аз сирояти коронавирус. ҳаракат намоед дар ҷойҳои ҷамъиятӣ гашту гузор накунед, яъне бозорҳо, ошхонаҳо ва чорабиниҳои оммавӣ. тарзи шустани дастҳо. ҳар лаҳза дастони худро бо собун шуста ва бо маҳлулҳои махсуси спиртӣ тоза намоед. бо дастони ношуста ба бинӣ, чашм ва даҳони худ даст нарасонед. ашёҳое ки ҳамеша бо худ нигоҳ медоред, ҳар лаҳза бо латаи махсуси спиртӣ тоза намоед. ҳамеша бо худ садчоқчаи якқаратаи махсуси спиртдор бигиред, то дар ҷойҳои лозима аз он истифода баред. аз салом кардани даст ба даст ва оғӯш гирифтану буса кардан худдорӣ намоед. дар мавриди салом додан бо ҳамдигар, масофаи байни шумо бояд на камтар аз 1 метр бошад. вақти ба хона баргаштан, ҳатман дастони худро бо маҳлулҳои махсуси безараргардонӣ бишӯед. дар вақти сулфа ва ё атса, бо рӯймолчаи якқарат истифодашаванда даҳон ва бинии худро пӯшонида, рӯймолчаро ба қутии махсус партофта, дастонатонро бо собун шӯед. ҳар як узви оила бояд барои риояи гигиенаи шахсии худ дандоншӯяк ва сачоқи махсуси худро дошта бошад. ҳавои утоқи корӣ ва ҳуҷраи худро ҳар лаҳза тоза намоед. саломат бимонед.